ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ. Бародарони азиз, хуш омадед ба канали Таҷик хариду фурӯш. Дар навори имрӯза 16 мошини беҳтарин арзун аз 10,000 сомон сар мешавад. Нархҳои мошино бародаро, ҳатман видеонаворро то охир тамошо кунед ва дастгирии худро фаромӯш накунед. Я лайки бигира биҷиқе бародаро. дар канали мо касоне ки меҳмоне подписатсия кунед, иншааллоҳ баҳри шумо мо беҳтарин наворҳо мекунем ва дар шумо чӣ хели мошине ки маъқулай ҳатман дар комментария бинависед. курси имрӯза 1000 рубл баробар аст ба 140 сомония бародаро. Бародароно гуфта намуна ҳамаи кӯшишҳои мо баҳри шумо, иншааллоҳ ба фикрам 100% медонам ки маъқултон мешава. ҳамон лайка биҷиқе. худо нигаҳбонтон боша. видеои имрӯзаро то охир тамошо кунед. Якум мошини фурӯшӣ. ВАЗ 968, соли баромадаш 1986, солаи сӯзишвориш, бензин, кузов седан, свет золотой, объем моторш бародару 0,4, коробка передачи механикай. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Абдураҳмони Ҷомӣ. нархша 10,000 сомон мега, ба урусӣ 74626 рубл мешавад бародаро. касони харидоре ба рақамҳои болои экран буда занг занед. бештар маълумотро бародар соҳиби мошин худаш мерасонад. дуюм мошини фурӯшӣ. соли баромадаш 2008, солаи сӯзишвориш, газ, бензине бародаро, кузов седан, светиш сафедай бародаро, объем моториш 1,8 литрай. коробка передачи механикай. соҳиби мошин мега ки мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Абдураҳмони Ҷомӣ. нархша бародаро 28000 сомонӣ мега ки ба рубл бигирем 209,000 рубл мешава бародаро. касони харидоре ба рақамҳои болои экран буда занг занед. бештар маълумотро соҳиби мошин худаш мерасонад бародаро. сеюм мошини фурӯшӣ. Opel Astra F, соли баромадаш 1996, солаи бародаро, сӯзишвориш, бензин, кузов седан, объем моториш 1,6, коробка передачи механика бародаро. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. 4 баллони нав дорад бародаро. нархша 29999 сомонӣ мега. ба рубл бигирем 223873 рубл мешава бародаро. касоне ки харидоре ба рақамҳои болои экран буда занг занед. нашод дигар чизош худаш мефаҳмонад бародаро. чорум мошини фурӯшӣ. BMW 3, соли баромадаш 1999, солаи бародаро, сӯзишвориш, бензинай, кузов седанай, светиш бародаро сияҳай, объем моториш 1,6 литрай. коробка передачи механикай. мошин дар ҳолати хуби техникӣ мега қарор дорад. соҳиби мошин худаш мега мошин қарор дорад дар шаҳри Абдураҳмони Ҷомӣ. нархша 30,000 сомонӣ мега бародаро. ба рубл 223880 рубл мешава. касони харидори рақамҳо дар рӯи экрани шумо. бештар маълумотро худаш мерасонад соҳиби мошин бародарои азиз. панҷум мошини фурӯшӣ. Opel Astra F, соли баромадаш 1996, солаи бародаро, сӯзишвориш, газ, бензине, кузов хачибегай, объем моториш 1,6 литрай бародаро, коробка передачи механикай. мошин дар ҳолати беҳтарин, соҳиби мошин мега мошин дар ҳолати беҳтарин техникӣ қарор дорад. касоне ки харидоре ба рақамҳои болои экран буда занг занед. нархаш 31000 сомон. ба рубл бигирем 234343 рубл мешава. марҳамат занг занед. бештар маълумотро соҳиби мошин худаш мерасонад. шашум мошини фурӯшӣ. Opel Astra G, соли баромадаш 2003, солаи сӯзишвориш, газ, бензине бародаро, кузов седан, светиш бародаро сияҳай, объем моториш 1,6 литрай, коробка передачи механикай. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. кондитсионер дорад, кор мекунад бародаро. гази Евро 4 дорад. ҳуҷҷатош 9 моҳига дорад бародаро. ҳуҷҷат 9 моҳига. нархша 45000 сомон мега. ба рубл 335820 рубл меша. касони харидоре ба рақамҳои болои экран буда занг занед бародаро. бештар маълумотро худаш мерасонад. ҳафтум мошини фурӯшӣ. Hyundai Sonata, соли баромадаш 1994, солаи сӯзишворӣ, газ, бензине бародаро, кузов седанай, светиш сафедай бародаро, объем моториш 1,8 литрай. коробка передачи механикай. соҳиби мошин мега ки
дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. ба ҳамин номеро занг занед 93 840 1101. касони харидоре ба рақамҳои ҳамин гуфтагӣ занг занед. дар рӯи экранай нархша 17 000 сомонӣ мега ба рубл 126 865 рубл мешавад бародаро. ҳаштум мошини фурӯшӣ Toyota Corolla соли баромадаш 1995 солай сӯзишвориш газ бензин кузов седан светиш серебрисия бародаро объем моториш 1.5 литрай коробка передачи автомат мошин дар ҳолати хуб қарор дорад газ бензин нархша 28 000 сомон мега ба рубл бигирем 208 955 рубл мешавад бародаро. касони харидоре ба рақамҳои болои экран буда занг занед бештар маълумотро соҳиби мошин худаш мерасонад. ина бародаро дастгири канали моро фаромӯш накунед. дар видеонавор ҳам лайки бобигира бародаро биҷақед. мо аз шумо миннатдорем. нуҳум мошини фурӯшӣ Mercedes-Benz A-Class соли баромадаш 1996 солай сӯзишвориш бензинай кузов седан светиш серебрисия бародаро объем моториш 1.8 литрай коробка передачи механикай мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. соҳиби мошин қарор дорад дар шаҳри Абдураҳмони Ҷомӣ нархша 58 000 сомонӣ мега ки ба рубл бигирем 432 835 рубл мешавад бародаро. касоне ки харидоре ба рақамҳои болои экран буда занг занед бештар маълумотро соҳиби ҳамин мошин бародаро худаш мерасонад. нашод документ дигар чизои мошин ҳамин акамон соҳиби мошин худаш мерасонад. ҳамун лайка бародаро фаромӯш накунед бизанед ҳамун лайка ба шата. даҳум мошини фурӯшӣ Hyundai соли баромадаш 1997 солай бародаро сӯзишвориш бензинай кузов хачибегай объем моториш 1.4 литрай бародаро коробка передачи механика мошин дар ҳолати хуб қарор дорад дар шаҳри Абдураҳмони Ҷомӣ нархша 15 000 сомон мега ки ба рубли ҳозира бигирем 111 940 рубл мешавад бародаро. касоне ки харидоре ба ҳамин рақамҳои болои экран буда занг занед бештар маълумотро бародар худаш мерасонад. 11 мошини фурӯшӣ Opel Astra-J бародаро соли баромадаш 2000 солай сӯзишвориш бензинай кузов седанай светиш сиёҳай бародар объем моториш 1.6 литрай коробка передачи механика мошин дар ҳолати хуб қарор дорад дар шаҳри Абдураҳмони Ҷомӣ нархша бародаро 36 000 сомонӣ мега ки ба рубли ҳозира гирем 268 656 рубл мешавад. касоне ки харидори бародаро ба рақамҳои болои экран буда муроҷиат кунед соҳиби мошин ижда дора. 12 мошини фурӯшӣ ина бародаро газели боркаш дар ноҳияи Абдураҳмони Ҷомиай ягон камбудӣ надора газам дора бародаро нархша 48 000 сомонӣ мега ба рубли ҳозира гирем 358 208 рубл мешавад. касоне ки харидоре ба рақамҳои болои экран буда занг занед бештар маълумотро нашод документ газа бинед бародаро нашод документ нашод дигар чизо ҳамин соҳиби мошин худаш мерасонад. ҳатман занг занед рақамҳо дар рӯи экрани шумоай бародаро. 13 мошини фурӯшӣ Opel Astra F соли баромадаш 1997 солай бародаро сӯзишвориш бензинай кузов седан светиш зеленияй объем моториш 1.6 литрай коробка передачи механикай бародаро ягон камбудӣ надора ба соҳиби мошин мега мошин қарор дорад дар шаҳри Абдураҳмони Ҷомӣ нархша 34 000 сомонӣ мега ки ба рубли ҳозира гирем 256 731 рубл мешавад. касоне ки харидоре ина рақамҳо бародаро дар рӯи экранай занг занед аз номи канали мо салом расонед. 14 мошини фурӯшӣ Opel Astra F соли баромадаш 1991 солай бародаро сӯзишвориш бензинай кузов хачибегай объем моториш 1.6 литрай коробка передачи механикай бародаро нархша 20 000 сомонӣ мега ба рубли ҳозира гирем 149 256 рубл мешавад. мошин қарор дорад дар шаҳри Абдураҳмони Ҷомӣ
касоне ки харидори нашод документ занг занед худаш мефаҳмад. Нарша 20,000 сомонӣ мега гуфтем. Занг занед, аз номи канали мо салом расонед, бо савдо мешава. 15 мошини фурӯшӣ. Toyota Camry соли баромадаш 2007 солай, сӯзишвориш бензин газай, кузов седан, светиш сафедай бародар, объем метриш 2,4 литр, коробка передачи автоматай, 100% мегирӣ, хай мекунӣ. Соҳиби мошин мегам мегирӣ, фақат хай мекунӣ, ягон камбудӣ надорад, документам дорад. Нархша 90,000 сомонӣ мега ки ба рубли ҳозира гирем 671,641 рубл мешава. Марҳамат, рақамҳо дар рӯи экран, занг занед бародаро. 16 мошини фурӯшӣ. Ина бародаро грузовои фурӯшӣ нав пачка. Мошин қарор дорад дар шаҳри Абдураҳмони Ҷомеъ. Ягон камбудӣ надорад. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. нархша 135,000 сомонӣ мега бародаро. Ба рубли ҳозира гирем 1,7462 рубл мешава. касони харидоре ба рақамҳои болои экран буда занг занед бародаро. худо нигаҳбон.